салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯза ҳаст, ана минамуд бойхутун мегуфтани материал омадагиай. материалаш аҷоиб буд, хушрӯи зимистонаҳи серсанг, дизайнери серсангӣ. нигоҳ кунед, кадомеш махлуа 170 сомони ранги комбахтай бовар кун. ай материали комбах ягон камӣ надорад. ҳозир низ дигар расветкоша нишон метиҳам. бойхутун доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. ина духтаракои хушрӯ, ранги шанелшам, ини рангашон нусхаи шанелшам дорем. бори новинкамон. ини розвичаам ҳастай духтаро, ишам аҷоиб буд багати. нархошам нархҳои дастрас. ина бо товус дорем духтаро, байни гилдоро бо ҳастай. ишам аҷоиб буд, хушрӯи бад. ина духтарако бо як ранги дигари барои модаро аҷоиб буд, зебанда. ина духтарако зимистондам гармгира киртое ки хунук мегира, ай ун намуд материало нестай духтаро. ламиражои простой мешаванд ку, ай ба ҷои гармгира набарот хунук мегиранд, ё хеле нестан, ё нападоби бамбукан гармгири хушрӯан. ҳам нисқошунам фасона. кадомеш мақбул 170 сомонӣ. Аметин нахама. Мана духтарако лизвитон дорем. Духтарако малина цвет диден. Ишам фасони бад гилмайда. Иниш гил калон таракай. Хайша видео кадам да қадиш. Духтарако пусти морам дорем. Духтарои ракамтай назик нишон тиям. Ҷарости зака одам бисорай успед намекам ҳама ира нишон тиям оптои кода. Мана тигровкашам аҷоиб буд, хушро ҳам гил дора, ҳам тигр дора духтаро.